ҳоло дар шаҳри Душанбе бузургтарин боғ ба унвони боғи Истиқлолият дар масоҳати 30 гектар бунёд мегардад. сохтмони ин боғ, ки дар ҳоли анҷомёбист, дар ҷойи маҳаллаи зисти сокинон, чанд корхона, бинои нави Бонки Миллӣ дар маркази Душанбе сохта шудааст. қарор аст ин боғ то рӯзи ҷашни 30-солагии истиқлолияти Тоҷикистон дар моҳи сентябри соли ҷорӣ мавриди истифода қарор бигирад. агар нафари 5 соли ахир дар шаҳри Душанбе набуд, эҳтимол бисёре аз хиёбонҳои пойтахтро фарқ накунад. зеро биноҳои 15-20 қабатӣ ба истилоҳ мисли занбуруғ ба ҷои биноҳои кӯҳнаву пастманзил қомат боло мекунад. теъдоде аз сокинон бар ин ақидаанд, ки бояд чунин бошад ва ҷои тамоми манзилҳои пасту кӯҳнаро баландманзилҳои ороставу муосир иваз кунад. шаҳрмо ҷо танг аст. мана заминои овия иҷоза наметиҳад. ҷо танг аст, ба ҳамин сабаб меқад. рафта як олиме нигуфта, рафта ҳамин Тоҷикистон сари одам 2 содиқа замин мерисад. аксари ин дигаргуниҳои зоҳирии симои Душанбе бар асоси нақшаи генералии сохтмони шаҳр сурат мегирад. теъдоде аз сокинон аз он нигаронанд, ки бархи биноҳои баландманзили азим шароитҳои оддии зиндагиро надоранд. масалан майдончаи кӯдакон нест дар ин ҷо, теплотрасса гузарондагӣ нест дар ин хонаҳо. биноҳо тамоман обод шудагӣ нестанд дарунаш. дар мавҷи дигаргунсозии симои пойтахт дар баробари биноҳои воқеан ҳам қадимиву фарсуда, бархи биноҳое низ тахриб мешаванд, ки ба таърихи Тоҷикистон рабт мегирад. коршиносон ва муаррихон бар инанд, ки ин гуна биноҳо барои наздикони гурӯҳе аз афроде, ки дар гузашта дар сохтмони он ширкат доштанд ва ё дар он кор кардаанд, арзиши бисёр дорад. осорҳои таърихиро дар шаҳрҳо бисёр эҳтиёт карданд дар кор, чунки инҳо инъикоси гӯем ҳаёти мардум ҳаст. дар шаҳри Душанбе ҳамчунин барои бунёду тавсеяи роҳҳои мошингард низ шумораи зиёди манзилҳои зист, дукону мағозаҳо низ тахриб мешавад. албатта бар ивази ҷуброни молӣ. вале мавридҳои зиёд буданд, ки сокинон аз маблағи ҷуброн розӣ набуданд ва ҳатто муддате намехостанд манзилҳои зисташонро тарк кунанд.